Таълиму тарбия замони муассир ва муваффақ мешавад, ки шахсият ва хусусияти психологии кӯдакону наврасон хуб омӯхта шавад. Дарки дурусти хусусиятҳои психологии наврасон имкон медиҳад, ки лаёқат, малакаю истеъдоди ӯро беҳтар шиносем ва мувофиқ ба он усулҳои таълиму тарбияро интихоб ва истифода кунем. Аз ин рӯ мебояд падару модар бо муассисаҳое, ки фарзандонашон таҳсил менамоянд, ҳамкориҳои зичро ба роҳ монанд, чунки сифатҳои наҷиби одамиро дар кӯдакону наврасон тарбия ва одат кунондан кори басо душвор буда, тоқат, малака ва маҳорати махсусро талаб мекунад. Имрӯз дар психикаи кӯдакону наврасон ҳам муҳити оила ва ҳам муҳити мактаб таъсири худро мерасонад, чунки толибилмон дар хона тарбия мегиранд, дар мактаб бошад ҳам таълим ва ҳам тарбия мегиранд. Барои ҳамин ҳар ду ниҳод ба онҳо таъсири худро мерасонад, ҳам таъсири манфӣ, ҳам таъсири мусбии худро мерасонад. Наврасон имрӯз дар вақти дарс ҳушашон парешон аст. Онҳо мумкин ягон проблемаи равонӣ доранд, мумкин ягон мушкилот дар оила ҳаст, ки фикру хаёлашон дар проблемаҳои оила ҳаст. Барои бартараф намудани ин бояд аввал бо худи хонанда равоншиноси муассиса кор мекунад, суҳбат мегузаронад, машварат мегузаронад ва мебинад, ки агар проблема дар оила бошад, падару модарашро даъват карда, бо падару модари хонанда суҳбат мегузаронад ва чанд сеансҳои психологӣ, машваратҳо гузаронида мешавад. Бо ҳамин се нафароне, ки бо кӯдак наздикӣ доранд, бо онҳо корбарӣ карда мешавад. Зимнан бояд таъкид кард, ки чун фарқияти психологии наврасон вобаста ба шароити тарбия рух медиҳанд, барои ташаккулу такомули минбаъдаи онҳо беасар намемонад. Барои минбаъд комилу пурра гардондани он заҳмати худи ӯ ва тарбиятгарон, яъне падару модар, боғчаву мактабҳо лозим меояд. Наврасон дар раванди таълим ҳангоми аз худкунии дониш, маҳорат ва малака дучори монеаҳо мешаванд, зеро мушкилоти оилавӣ фикри онҳоро парешон намуда, намегузорад наврасон донишҳои мехостаи худро гиранд. Наврасон ҳангоми дарс дар зеҳну фикрашон он ҳама воқеаҳое, ки пеш аз мактаб рух дода буд, онҳоро парешон месозад ва дар як лаҳза хоҳишу завқи донишомӯзии таълимгирандагонро аз байн мебарад. Вобаста ба ин волидайнро зарур аст, ки ба ҳар як амали неку бади фарзандонашон таваҷҷӯҳ намуда, барои ба роҳи рост ҳидоят кардани ӯ бо лаҳн ва шеваи хосе, ки метавонад ба ӯ таъсир гузорад, маслиҳат диҳад. Машварату маслиҳат ва насиҳат бояд тарзе сурат бигирад, ки ҳисси кунҷковии кӯдакону наврасонро бедор намояд. Ҳар маслиҳату машварат ва таъкиду супорише, ки аз ҷониби мактаб ё оила ба наврасон дода мешавад, бояд иҷрои он назорат карда шавад, то маълум гардад, ки то кадом андоза онҳо ба сухани шумо гӯш додаанд ва роҳи дурустро интихоб намудаанд. Чунин шеваи рафтор барои тарбия ва рушд ёфтани таълимгирандагон ҳисси масъулиятшиносии падару модар ва мактаб дида мешавад. Аз падару модарон хоҳиш карда мешавад, ки дар назди кӯдакон ҷанг, мисол ҷангу ҷидол, муноқиша байни ҳамсаронро дар назди фарзандонашон накунанд, чунки онҳо ин чизро мебинанд ва ба психикаи онҳо таъсири манфӣ мерасонад. Онҳо ба мактаб омада ҳушёдашонро, фикрашонро ба дарс карда наметавонанд. Фикру хаёли онҳо дар ҷангу низои оилаашон аст, чунки ин метавонад фардо ба психикаи солимии кӯдак, ба ояндаи кӯдак таъсири мусбии худашро расонад. Дар сурате ки кӯдакону наврасон мехоҳанд дониш ё ҳунареро омӯзанд, фикру андешаи онҳо ба мушкилот ё вазъи нохуби оилавӣ банд гардида, наметавонанд аз омӯзгор ба таври кофӣ илм омӯзанд. Падару модар ва омӯзгоронро зарур аст, ки бо толибилмон бо лаҳни ором ва ҷиддию мувофиқ ба синну соли онҳо суҳбат кард. Яъне дар синну соли муайян кӯдакону наврасон ба худ хислату хусусиятҳои муайянро мегиранд, ки сари вақт дарк намудани он барои интихоби роҳу равиши дурусти тарбия мусоидат мекунад. Падару модар бояд кӯшиш кунанд, ки аз хурдсолӣ ба кӯдакон ҳунарҳои гуногунро, ки дар ҳаёти минбаъда ба кор меояд, омӯзонанд. Таълиму тарбияи зарурӣ гирифтани кӯдакон маҳз дар муҳити оила оғоз шуда, ҳисси меҳандӯстӣ, ҳунаромӯзӣ, сарфаю сариштакории онҳо бо ибрати неки падару модар ва маслиҳату насиҳати онҳо ташаккул ёфта, минбаъд ба тадриҷ дар ҷомеа рушд мекунад. Психологияи наврасон асосан ба муҳити оила вобаста мебошад, зеро маҳз кирдору рафторҳои ҳамин падару модарон мебошад, ки ба психологияи наврас таъсирҳои манфӣ ё мусбат расониданаш мумкин аст. Аз ҳамин сабаб ҳар як падару модар бояд кӯшиши худро расонад, кӯшиш кунад, ки ҳамин ба психологияи наврасон таъсири манфӣ нарасонад ва ҳамеша кӯшиш кунад, ки бо онҳо дар синну солҳои мувофиқ рафторҳою кирдорҳои шоями худро иҷро намоянд. Ман худ гуфтанӣ ҳастам, ки ман низ иштирокчии олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ мебошам ва падару модарам низ бо ман дар рафторҳои хуб қарор доранд. Аз ҳамин сабаб ҳар як падару модар кӯшиш намояд, ки бо фарзанди худ рафтори кирдори хуб намояд ва онҳоро ба хондан, ба олимпиадаҳо иштирок намудан ёрӣ расонад ва ба таъсири психологияи онҳо, ба таъсири фикрронӣ ва дарсхонии онҳо таъсирҳои манфӣ ҳеҷ гоҳ нарасонад ва ба онҳо ҳамеша кӯмак расонад. Ба ҳамин тариқ метавон хулоса кард, ки яке аз омили муҳимтарин дар таълиму тарбияи кӯдакону наврасон шинохти ӯст. То замоне ки мо хусусиятҳои психологии наврасро хуб аз худ накунем, наметавонем дар тарбияи ӯ ба таври дилхоҳ муваффақ бошем. Тарбияи кӯдак аз падару модар ва мураббӣ оғоз гардида, малакаву маҳорати зиёд талаб мекунад ва ҳар андозае ки мо онҳоро огоҳона ва ҳунармандона иҷро кунем, ба ҳамон андоза муваффақ хоҳем буд.